салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra ҳастед бародаро, солиш 94, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро краскаш тозаи, мотор коробка ходовои 100%, задаги пустагӣ надора, краскаш тозаи, 4 та баллони нав дора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 39000 сомон гуфта истода. харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародароне ки приёра пурсиде, як тефтем солиш 2010, сӯзишвориш бензин, кузов хечибек, объем 1.6, 16 та гай бародаро, коробкаш механика, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле наморда мебинем, мошин бародаро тозаи, краскаш тоза, мотор коробка ходовои соз, 1 сола ҳуҷҷат дорад, баллонош нав. қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, нарша 35 та мега. мошин хари аниқ бошад, биям мега мошини ай пешбина ҳайкина маъқул шавад, бо арзонтараш мекунем. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бошад бародаро, Nexi, солиш 95, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро гази бензин кор мекунад, мотор, коробка ходовои созе, баллонош 70%. ҳуҷҷатош ба чидагӣ будиянд, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 13500 гуфта истодаем бародаро. касоне харидор бошед, барои маълумоти дигарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед. бародароне ки Toyota Camry пурсидагӣ буда, як Toyota Gem, солиш 2004, сӯзишвориш бензин, кузов седан, объем 2.4, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин, люк дора, мотор коробка ходовои соз, кондитсионер дора, 100% кор мекунад, ҳуҷҷат дора. мошин бе ягон расходи камолия бародар, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 65 та гуфта истодай. бародароне ки харидор бошед, барои маълумоти дигарро ба даст овардан рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва дастгирия фаромӯш накунед бародаро, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. Opel Zafira, солиш 2000, сӯзишвори гази бензин, кузов минивен, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро 100%, задаги пустагӣ надора, чашкош варид нест, гази бензин кор мекунад, мотораш соза, мега масъала намехӯрад, дуд намекунад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 59 та мега бародаро. нархаш 59000 сомон. бо ягон харидори аниқ боша мега савдо мешавад.
бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Мошини дигари мо бародаро Daewoo Tico солиш 97, сӯзишвориш газ, кузов хэтчбек, объем 0,8, коробкаш механик. Мошин бародаро ҳолаташ нав матоъ кардан, камтар мега хадавои кардан дар кору, рулавоишам чикамудӣ дошта бародаро. ҳуҷҷатҳои солонаш буд шидагӣ. Хай састани краткаш мега чӣ хеле ки дар навораи ҳамин хеле састаниш қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне Ригарда бародаро, нарша 12000 сомон гуфта истодай. Бародароне ки харидор бошед, бо рақамҳои рӯекунанда метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шумо роҳои мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.